ҳамдорони азиз, ма як кори аҷоибро дидам, ки аз тарафи бачаҳои худомон кардан. ба шумо нишон метиҳам дар бораи ана ҳамин тикко. Ана ҳамин тиккоро бачаҳои регар ина бинед, ки мотори мошинро инҷа моторро гирифта парт задан, моторашро гирифта парт зада, ҷоашро батарея монда электромобил кардан. Бинед, о бачаҳо ҳафта шуд. И бача ина бинед, мана ҳозир ман адур нишон диҳам ин тикко, мана тикко ҳозир ҳамин тикко ҳозистед. Мана электромобил кардан. Аку шумо монедо ҳай кунед кани. ҳай кунед бинем амино. ҳай кунед кани. Мана ҳозир заводид мекунад. Бе овоз дидед? Овоз нест. Электромобил ба 70 километр мерафтааст. Зарядка мемонаду? Зарядкаш кани? ҳозир зарядкаша ман бинам. Анамина. ҳозир ман мебинам зарядкаша нишон медиҳам. Кани дидед электромобил ягон овоз нест. Мешудааст ку ина бинед рафт на бензин дар кор, на газ дар кор. Анаку зарядкаша нишон метиҳам. Мана зарядкаш аз онҷо омадагӣ, мана симаш омада ва мана ҷои зарядкаш. Баракалло бачаҳо, молодец. Неки хай гап нест да, ҳамин одамои рационални кор мекардагӣ, ҳам бо чормағз сохтаги одам, ҳам чормағз коридаги одам. Гап нест. Мана ин шлангои оби қатрагӣ овардан, бинед. ҳазор метр, даҳо километр шланги оби қатрагӣ овардаанд. Аз ин шланги оби қатрагӣ месозанд. Ана он линчора дидед? Ана биогумусо баъд аз кирм тайёр карда гирифтаанд. Анам линчо биогумус. Трактор мани дору занакашон. Хай раҳмат ба падарашон, оши баданашон шавад. Электромобилаш ба ман роҳат кардам. Дар панни Худо бошед.